дар яке аз рақобатҳои даври ҳафтуми Лигаи ҷавонони Тоҷикистон пешсаф миёни футболбозони то 18 сола тимҳои сурокампанияи мактаби махсуси варзиши захираҳои олимпӣ ва муассисаи давлатии мактаби варзиши ҷайҳун ба ҳам омаданд. Дидори дастаҳо дар варзишгоҳи авиатори пойтахт сурат гирифта бо ҳисоби калони 5-1 ба суди сурокампания ба анҷом расид. аз ҳайати ғолиб Шаҳбоз Умаров, Муродҷон Мусозода, Иброҳим Раҷабов, Умедҷон Муратов ва Азиз Неъматуллоев ба задани гол даст ёфтанд. муаллифи голи ягонаи дастаи муассисаи давлатии мактаби варзишии ҷайҳун Меҳрубон Зинатшоев гардид. бо ҳамин тартиб дастаи сурокампания пирӯзии чоруми худро дар лигаи пешсаф истиқбол кард. тими муассисаи давлатии мактаби варзишии ҷайҳун ба шикасти панҷуми худ рӯбарӯ шуд. ин тим танҳо дар як дидор пирӯз гардидаасту халос. инчунин дар ҳамин давр равшани шаҳри Кӯлоб бо ҳисоби 4-1 тими истиқлоли шаҳри Душанберо мағлуб кард. Орзу 2026 Академияи Федератсияи футболи Тоҷикистон бо ҳисоби калони 10-0 Динамо Пахтакорро мағлуб сохт. дидори дастаҳои Суғд Регар Тадас ва клуби марказии варзиш Артиш Арал бо ҳисоби 2-2 мусовӣ поён ёфт.